ҳамаҷода мочош мегӯяд ки типа ман намедонистум тари ҳамаш дурӯға. Вақте ки уже маълуме ки отношения полный вайрона и ты просто так мешини нигоҳ мекунӣ, хаб мекунӣ. И не только ҳозир ситуация бисёри занҳое ҳастанд ки ҳамин ситуацияда хаб мекунанд. Баъд гудак чӣ калон мешавад, гудак тарсон, чӣ калон мешавад, на тарсон. Намедонад дар ҷо чӣ кор кунам, ай любой кор метарсам. Ҳамин хеле гудакҳо дар зиндагӣ раҳшона намеёванд. Айрӯи чӣ? Айрӯи як модаре ки ба хотири дуюм шавҳар шуда бита мардумара ҳечӣ нагар, бигӯем дар фишори пияндаро дар фишори додувою ҷангу ҷанҷол кӯдакош намемонанд ба хотире ки ман бе шавҳар намонам. Ман чӣ метавонам гуфта ҳамин хеле занҳона? Марг ба шумо орин занҳое ки барои як мард шуда фарзандотона дар лату кӯб мемонед. И хеле мардора ай зиндагӣ дафт кардан дар бораи ай решашон дафт кардан.